пандемияи коронавирус бархилофи ба истилоҳ бедодгариҳояш қимати маҳсулоти ниёзи аввалияро дар Тоҷикистон ба маротиб коҳиш додааст. тақрибан 3-4 моҳ қабл замони оғози хуруҷи коронавируси нав ва дар сояи таҳлукаи ин пандемия қимати маҳсулоти ниёзи аввалия ба таври бесобиқа боло рафта буд. баъдан нархҳо поинтар шуданд ва аммо ба сатҳи собиқ барнагаштанд. ҳоло дар бозорҳо саҳнаи дигари нархи маҳсулот ба назар мерасад. گوشت 55 بود از 50 48 گرفته میشه گوشت از گوشت مرغ پیدا شدن این ارزان تر شد گوشت مرغ بعد آدمی پیاز هم ارزان شده پیاز قیمت بود در بهار کارتوشکا قیمت بود حاضر 250 200 گرفته میشه ای جوی چیزش таҳлукаи коронавирус ва тавсияҳои баланд кардани иммунитет ва давобахшии бархи гиёҳҳо қимати лимӯ ва ҳазор испандро бесобиқа боло бурда буд. ҳоло он вохимаву он нархҳо нест. با قیمت شده بود تا چند سوم بود؟ تا خیلی 60 بود حاضر محصولات بسیار شده ارزان شده است روز بر حاضر 10 سوم فروخته است. коронавирус марзҳоро баст. содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар тоҷикистон тавлидшуда тақрибан қатъ шуд. маъмурони бозори меҳргони душанбе мегӯянд имсол бархи маҳсулоти босифатеро дар бозор дидан мумкин аст ки қаблан дар бозорҳои дохилӣ фурӯхта намешуд. он маҳсулот асосан содиротӣ буд. айни замон картошка ки дар аввали пандемия ки то 10 сомон мушоҳида шуда ки то 8 сомон то 10 сомон ҳозир бошад аз 2 сомон то 2.5 сомона нарх наво фуромадааст. пиёз инчунин 1 сомон то 1.5 сомон, сабзӣ ҳам инчунин 1 сомон то 1.5 сомон ва инчунин меваҳои тару тозаи худамон ки деҳқонҳои худамон ба савдо мебароранд нарх наво хеле пасттар шудааст. аксари бозорҳои душанбе аз ҷумла бозори меҳргон аз оғози пандемияи коронавирус ярмаркаи доимоваъолро таъсис доданд. ҳадафи ин ярмарка танзими нархи маҳсулот дар бозори асосӣ аст. 14 шаҳру ноёби вилоят барои ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ иштирок намуда истода нисбатан нархи шаҳри душанбе дастрас мебошад ва мо ҳар рӯз бо зиёда аз 20-25 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба мардуми шаҳри душанбе пешниҳод намуда бо нархи дастрас пешниҳод карда истодаем. ҳоло мавсими ҷамъоварии аксари маҳсулоти кишоварзӣ ва ниёзи аввалия аст. дар сурати идомаи пандемия ва боз нашудани марзҳо фасли сармо маълум хоҳад кард ки маҳсулоти ниёзи аввалияи тавлидоти дохилӣ қобилияти нигаҳ доштани қиматҳои дастрасро доранд ё на. зеро дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ҳаҷми фиристодани пули муҳоҷирон ба Тоҷикистон 40% коҳиш ёфтааст ки ба қобилияти харидории сокинон бетаъсир нахоҳад монд.